Исмоил бирем ку чӣ кор кардеса боша? А, ки Исмоил, чӣ кор кардеси? Меша соз. Бор ҷамъ кардесем, иқа бор рӯй кунам Тоҷикистон. Ҳолам вақт аст, чӣ хеле бор рӯй карда мешава, вақт аст рӯй кунем? Мешава, ини дотаро рӯзи чанд меша, 23. Рӯзи 23 Тоҷикистон мерава. Ҳамин борои мардума упаковка кардесем, рӯй мекунам. Кадоме ки бор ҳамин дору порои нишон дода, хеле доруро кадоме хариданӣ боша, то Тоҷикистона доставкаш бепула. Касе да дар корай, дар рақамҳои дар рӯи экран буда зан зананд, ана бора роӣ мекунам, Тоҷикистон додаро меравад. Мебарад, дар даст сом метиҳад дар Тоҷикистон. Дору барои хунук гирифтагӣ ва воспаление қувваи мардонаро зиёд кардану нимҷа чӣ доруе ҳаст, як бор ҳамин доруро биёд нишон тишон. Нимҷа чӣ доруе ки ҳастай, ҳами ҳамина роӣ карда метавонем. Китоби Қуръон, ҷойнамоз, тасбиҳ, чизе дар коратона нависонед, дар занг занед, дар ҳамин рақамҳо гав занед, мегирем, роиш мекунем, меравад Тоҷикистон. То Душанбера мера, Душанбе, Ваҳдат, гирду баноҳо дар роӣ мекунад, ноҳияҳои тобеи маъну Кӯлобу Хатлону Сунора таксиёш қати роӣ мекунем. Ҳамин ҷои автовокзалаш мерем, таксиёшон қати роӣ мекунем, мераванд. Гап нест, ака Исмоил. Ҳазор раҳмат. Хайна бачако биёй боротуна роӣ кунем. Иншоллоҳ тез мерава мераса. Ваиш, ваиш. О, вай, сета давай на завай да. Я чӣ мезани? Ҳамун калон мезани?